Салом алейкум, бародаро. Ина се сар ғунуҷинои аргина, ҳар сеш якҷоя, бародаро, дар якдигарам фурӯхта меша, бародаро, тоқа тоқаам, бародаро. Ина иш, бародаро, гусалачаяки чорнапиёстри тоза ширхирай, бародаро, 15 рӯза ширхирай, бародаро. Нарх навои, бародаро, 5800 сомонӣ, муомила дорад, доставка дорад, бародаро. Любой гова мемака, масъалаи хӯрдан, саломатиш ҳама тарафа 100%, ба гарантияш, бародаро. Ин иш ғунуҷини айширист, ки, бародаро, 4 моҳ, 5 моҳа ширеста, бародаро. Ғунуҷини тамошо кунед, дарозиша. Мол моли оригиналай, бародаро. Кадоме мегирен, иншаалло, ҳаи баракат меова, бародаро. Тамошо кунед, нарх навоиш, бародаро, 8200 сомонӣ, муомила дорад, доставка дорад, бародаро. Ина як тига ғунуҷини сементал, бародаро, 4 моҳа ғунуҷина иш, бародаро. Хӯрдан, саломатиш 100%, бародаро. Масъалаи нарх навоиш, бародаро, 7700 сомонӣ. Ин ғунуҷин, бародаро, 7700 сомонӣ, муомила дорад, доставка дорад. Ин ғунуҷина кунша тамошо кунед, бародаро. Ҳар сеш ғунуҷина оригинал, оригиналам, бародаро. Ина паҳнини ғунуҷинаш тамошо кунед, бародаро. Гусалак ширхирай, бародаро, иш любой гова мемаке, бародаро. Инеш ғунуҷини айшириски, бародаро, инеш ғунуҷини сементал. Дар якҷоягиам, бародаро, ҳар сеш фурӯхта мешавад, тоқа тоқаам, бародаро. Ина тамошо кунед, паҳнуи мола тамошо кунед. Ғунуҷини оригинала, ини сементалаш ҷояби чош карда, бародаро. Бародаро, тамошо кунем, кадоме дар кора, бародаро, муомила мекунем, доставка мекунем, иншаалло. Кадоме мегира, барака меова, бародаро. Мола тамошо кунем, маъқул каде, нарх намо мекунем, бародаро. Ина ғунуҷини ашрист, ки дарозиша бинем, картинкаам, бародаро. Ҳарсеш ғунуҷинои элитаанд.